бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон ва кулли ёру рафиқон. Дӯстони азиз, ина дунё мегӯем, дунё ҳичи нест. ин дунё як бевафо, як дунёи имтиҳон. Ман чӣ гуфтанам, ина устоди азизи мо Аловиддин Абдуллоев, бародари қадрдони мо, дӯсти азизи мо, ҳамкори мо, ҳамкасби мо бугем. Чӣ гуфтанем, мо ба ҳамроҳи ака Аловиддин Абдуллоев, ба ҳамроҳи устод дар кинофилми Оинаи Беҷило ва дар дигар тӯю маъракаҳо, консертҳо, дар тамоми ҷо якҷоя будем. Бениҳоят устодро дӯст медоштем, ҳурмат мекардем. Вайам бениҳоят моро медид, хурсанд мешид, мо вайро медидем, хурсанд мешидем. устоди азизмона рӯҳашон шод бошад. Аловиддин акара, устоди азиза дуо мекунем ки худованди бузург ҷояшон ҷаннат бошад. Мега ку ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз ёбад ҷаннати дарбастаро. Дуо мекунем ки ҳаминқадар лабханд меовард дар даҳани мардум. Дуо мекунем ки яке худованди бузург дари биҳишта барошон боз мекунанд. устоди азизи мо бениҳоят устод зиндадил буданд, бениҳоят меҳрубон буданд, акаи қадрдонмон буд. ма чӣ гуфтанем, худованд ҷойшон ҷаннат бошад. худованди бузург ай ҳавзи кавсар серобуш кунад. поку парвардигоро ҳамавақт дар биҳишти ҷовидон ҷош кунад. поку парвардигоро кулли гузаштагои моро ҷойшона ҷаннат кунад ва зиндаомона умри дарози ба тавфиқ ато кунад. фақат дар ҳурмати ҳамдигар бошед, қадри ҳамдигарро бидонед бародаро. ин дунёи чӣ гап нест, фақат қадр бошад, қадрдонӣ бошад. поку парвардигоро дар паноҳи исмати худаш нигоҳбон бошамона худованди бузург. ва дигар дӯсти азизи мо Дамирбекҷон, бародари қадрдон, дар ҳаққи ӯ ҳам дуо мекунем, дар ҳаққи дигар бародаро, Баҳроми Ғафурию дигар бародарое ки аз дунёи фонӣ чашм пӯшиданд, дуо мекунем дар ҳаққшон ки худованди бузург ҷойшона биҳишти ҷовидон бигардонад. бирахматик ё раҳмат роҳимин. Аллоҳу акбар. ма бародарои азиз чӣ гуфтанем, ё қадри ҳамдигарро медонем, мега ку биё то қадри якдигар бидонем ки ногаҳ зи якдигар намонем. барои ин ё қадри ҳамдигарро бидонему, ҳурмати ҳамдигарро бидонем. як бори дигар устоди азиза Аловиддин Абдуллоева дуо мекунем якҷоя дар ҳар як намозомон, дар як шиштану хистамон дуо мекунем ки худованди бузург ҷойшо ҷаннат кунад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳамдигар падару модартонро ҳурмат кунену ёру рафиқотонро ҳурмат кунед, то ки аз даст надиҳед. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованди бузург нигоҳбони ҳамат бошад. сарбаланду хонобод бошед. бирахматик ё раҳмат роҳимин. Аллоҳу акбар.